Яке шумо гуфта буд, ки ҳамин ҳисоб ва ҳасати математикӣ бигем, дар ҳамин Excel мо дар нишон медиҳем, ки мисол баҳора ҳисоб кунад. Мисол баҳои 5 чандта, баҳои 4 чандта, 2 чандта, 3 чандта. Ки гирифта будем оид ба Excel, дарси Excel, дар ҳамон мисол наворҳои, яъне дарсҳои 6, 7, 8 мо монда будем. Ва ҳар ҳол дар инҷа ҳам мемонем. Шумо метавонед як таамтари нақша тартиб бидиҳед. Инҷа ман барои кори худро осон кардам. Як нома нависонам, боқимондаша копия кардам, мондам. Бо мисол мегирем, мо дар инҷа бояд бинависонем, ки баҳои 5 гирифти бача касе буд, бо ишон баҳои 5 гирифт. Мисол ҳамҷа 3 нафараш, иҷоза 6 мондем, баҳои 5 гирифт. Мисол мегирем, бо якчанд таи дигаш баҳои 4 гирифт. Баҳои 4 гирифт. Холас ки немтарӣ. Бо ҳастанд шахсоне, ки мисол мегирем. Ана вазифаи чӣ иборатае? Вазифаи мо ай ҳамин иборатае, ки шахсоне, ки баҳои 5 гирифтагианд, яъне шахсоне не, ҳамин шумораи баҳои 5 мо бояд биём. Ай ҳамин қад 23 нафар хонанда, ай 23 нафар хонанда, хоб 3 нафарш 5 гирифта, ин ҳамин поёнда, ҷамъда, итога мора 5 нишон медиҳад. Яъне баҳои 5 ҳамагӣ чандтай, баҳои 4 чандтай, баҳои 3 чандтай, баҳои 2 мисол мегирем чандтай. Мо барои ҳамин кора кардан, ки иёра мо донаки, общий сумма иёра набдорем, донаки ҳисоб кунем, мо ай формула истифода мебарем. Ба формула ворид мешавем, нигоҳ кунем, логически гуфта нависондагие. Дар логически ворид мешавем, если. Агар офиси шумо англисӣ мондагӣ бошад, иҷода если намегӯяд, if мебурад, ҳамон if-а интихоб мекунем. Мо ба болои если зер мекунем, ҳамин хел экран пайдо мешавад. Дар ҳамин экран мо менависонем. Хонача нигоҳ кунем, хоначаи S даем, S-и 4 дорем, менависонем. Баробарӣ мемонем, забони якум англисида мемонем, баробарӣ. Агар S-и 4, агар калони 0 бошад, ҳамин қадар. Иҷашда менависонем, недопустимо. Иҷода мо баробарӣ мемонем барои ҳамин, барое ки иҷода худаш мемонад баробариро дар формула. Хоб, калони 0 бошад, иҷода мо плюс 1 мемонем. Яъне ҳамон хоначае ки ҳаст, ҳамода плюси 1 мемонад. Ишта плюси 0 мемонем барои мабодо. Иҷа хатогӣ накунад гуфта. Окей аз ин мекунем. Нигоҳ кунем. 1 баровард. Барои чӣ 1 баровард? Барои ки инҷа ай 0 калон. Мо инро тозааш мекунем, ҳамон мешавад 0. Нигоҳ кунем, 0 шид. Офарин, ягон рақам донем, мисол тақрибан чизе ки бошад, иҷода мешавад. Хоб, барои баҳои 5 донам, шумо агар хато накунед, баҳои 5 мемонед, ина 1 шид. Ана ҳамин корра чанд қайд ки ҳамин 23 нафаре ки ҳаст, ҳамашро такрор мекунем. Ина если доштем. Хоб, якум если мора мондем. Ана аки бо менависонем если. Ҳамин корра чандин бор такрор мекунем. Яъне если, если ҳам 23 та если менависонем, худаш тоғри мешавад. Ҳозир ман пауза мемонам, дар аввал менависам. Хоб, вақте ки нависонда буд кардем, намтари формулаи дароз мешавад. Инҷа як чиза бугумтон. Вақте ки шумо мисол формула нависондем, ина ҳамин якумш худаш вақте ки формула мондем, нависондагӣ буд. Вақте шумо мехоҳед дуюм формуларо бинависонед, чӣ хел менависонед? Ҷамъ мемонем. Бо ҳаминра метавонем копия кунем, баъди ҷамъ. Копия мекунем, ай ҳаминҷа мемонем, ҳамин 4-ра 5-ш мекунем. Бо ҳамин хел копия карда 5, 6, холас гап то ин ҳамин рақаме ки ина дидестем 26. Мисол агар ай шумо чанде боша, ай ма 26 ай охири охираш. То охирша меёрем. Формула менависонам, ҳаминҷа дар чизе ки ҳаст, ҳамонро ай назар гузарондан мегирад. Хоб, бо ҳамин баҳои 5 мо чӣ шид бигӯем? Ба охир расид, ба ҳамин ба охир расиш формулаи моро ба кор даровард. Хоб, ана акнун коркунии формуламонро мебинем. Нигоҳ кунед, мо сета баҳои панҷ дорем: якта, дута ва сета. Ана ки иҷода се гуфтастем. Байни якта баҳои панҷ дига мо бо хуш мекунем, ина чор шид. Бо яктаи дига метавонем ҷода хуш кунем, ягон ҷои бебаҳода, ина мисол ё баҳои панҷи дига хуш мекунем. Ина худаш ҳисоб кеста. Панҷта баҳои панҷ мега, яктаи дига хуш мекунем аллакай. Ина шашта баҳои панҷа мега. Ҳамин хоначаи охирон онам метавонем, ки ягон ранги дигараш кунем, ки то хонда фаҳмотар шавад, мисол барои натиҷаҳо дар инҷа биромаданаш. Ё ин ки мо метавонем, мисол, вақте ки хоначаи якума ҳамин формуларо тонистем, маълум мешавад, ки иёшам метавонем. Ҳозир як раи осонтаршам мефаҳмонамтон. Ҳамин хонача, ҳамин тирчаш мекашем, исм меорем, формулаҳо худаш автоматически меояд. Ина баҳои чор се одам доштаем, баҳои се панҷ одам, баҳои ду ҳеҷ ка надоштаем. Ҳам метавонем на ҷои холида ҳамеша баҳои ду монем. Инҷа аллакай худаш шумора зиёд шидан мегирад. Ну, вобаста ба худтон, куҷоеда ки чизе ки монданием. Хоб, айлаги чиз ки истифода бурда, 100% айфташ мебарем, баҳотон аниқ мешавад ва кор кард мешавад. Бо ҳамин бо шумо буд Анимешн. То наворҳои баъдӣ сарбаланду хонобод бошед.